Тоҷикистон ояндааш дурахшон аст. Нами ҷавонону наврасоне ки имрӯз ҳаст, ояндаи Тоҷикистон дар дасти онҳо мешавад. Азия Records. Minus Production. Dushanbe Production. саховатманди марди ватан доим шод бошӣ доим дар ҷустуҷӯи хайр савоб бошӣ дурай дӯстоет ки надоштанд зарраи бовар имрӯз аз суд мехӯранд бин ки чӣ хеле шовар бовар накарданшон тыра серкору мустаҳкам кард тыра паҳлавони ғарб кард саховатманди ватан кард аки мекунам бовар ба хиратмандии ту ки медонад чӣ пастӣ ё гузашта зиндагии ту раҳими ғармӣ ба дили нарми ҷавонаш чӣ кӯмаке мекунад дар кумирои кӯдаконааш бахтиёри ғарибшо гулбаҳори хандин камон кӯдаки бисёр мора ваё рангин карданд ғайри ё саховати хайраш ҳама ҷода ҳастай барои ки медонам моли дунё як ширки дастай раҳими ғармӣ фахри тоҷикистон раштай ай муомилаи хубша сезен бурак ҷурашай мошинои бренди қимат фақат дар парковкашай ҳамаш хулосаи меҳнатҳои чандин солашай муваффақи хиштолаи одам биданат аёнай раҳими ғармӣ не балки раҳими тоҷикистонай бародари мардами бешароит бародарми номат баланд садо додааст раҳими ғармӣ муваффақи хиштолаи одам биданат аёнай раҳими ғармӣ не балки раҳими тоҷикистонай бародари мардами бешароит бародарми номат баланд садо додааст раҳими ғармӣ муваффақи хиштолаи одам биданат аёнай раҳими ғармӣ не балки раҳими тоҷикистонай хати закир найкака мехом бинам сурата медонам гар бихоҳӣ мешава и кор як суткада хубит ҳамаи ҷода аст ранги туфанги макаров тамошо кам барномаит бо диловар сафаров чӣ хел суханои хуб чӣ хел марди пирсабр на ягон бадсухан на ягон хел такаббур аввалин сафар ба Россия 96 барои муваффақ шидан ту бин ки чанд сол гузашт ҳамаш ба ҳаракати худ шуд дуои калонтарош ҳамаш ма мисли раим шедри мебудане кош мо бисёр мунҷам мекунем тин ба тин то рӯзи марга надониста кай азроил тақтақ мекунад дар та ҳеҷ гоҳ дар рӯзи сахтид мегару афтоданаша пеши касе гардан каҷи по афтоданаша соҳибкори муваффақ муҳтарама кай раим яке гузаштай пешид яке ягон вақт гӯш кардим бидон та ки танҳо ма хондам барои саховатмандид сад реп нависм хонам камая кай раим муваффақи хиштолаи одам биданат аёнай раҳими ғармӣ не балки раҳими тоҷикистонай бародари мардами бешароит бародарми номат баланд садо додааст раҳими ғармӣ муваффақи хиштолаи одам биданат аёнай раҳими ғармӣ не балки раҳими тоҷикистонай